мақсад аз баргузории вохурии натиҷагирӣ аз кору фаъолияти ҷавонон дар соли 2019 рафти иҷрои қонунҳои масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ боз ҳам огаҳӣ намудани сокинон аз омилҳои номатлуби дар ҷомеа пайдо гардида, эҳтиром ба фарҳанги миллӣ ва оиладорӣ, пешгирии ҷавонон аз галавидан ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, нашамандӣ, ҷинояткорӣ ва пешгирии бемориҳои сироятӣ арзёбӣ карда шуд. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, кумитаи амнияти давлатӣ, вазорати корҳои дохилӣ, прокуратура ва суд дар шаҳри Хисор вобаста ба баланд бардоштани маърифати оиладорӣ, пешгирӣ аз вайроншавии оилаҳои ҷавон, фарҳанги либоспӯшӣ ва расидан ба арзишҳои миллӣ, омилҳои номатлуб дар ҷомеа, пайдоиши ҳизбу ҳаракатҳои террористию экстремистӣ ва ҳадафҳои паси пардагӣ, дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар, одоби сухан ва рафтори ҷавонон дар ҷомеаи имрӯза ва арш гузоштану посдоштани муқаддасоти миллӣ маъруза намуданд. дар асоси нақшаи шӯрои миллии кор бо ҷавонон имрӯзҳо дар ҳудуди шаҳри Хисор то ба имрӯз зиёда аз 40 мулоқоту вохӯриҳо аксияҳои таблиғотии мизҳои мудаввар доир гаштааст, ки баҳри бедор намудани ҳисси ватандӯстии наврасони ҷавонон равона карда шуда буд. хусусан дар қисмҳои низомӣ дар ҳудуди шаҳри Хисор буда аёдати сарбозону афсароне ки дар қувваи мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати модар ватан мекунанд, аз наздик шиносоӣ пайдо намуданд ва мусобиқаҳои варзишии ҳомии ватан мунтазам дар ҳудуди қисмҳои низомӣ баргузор мегардад ва имрӯзҳо бошад тасмим гирифтем, ки аёдати ҷавонони маъюбро дар арафаи соли нави мелодӣ ба роҳ монем ва аз ҳолу аҳволи ҷавонон аз наздик шинос намоем. ҳамзамон зимни мулоқот намояндагон доир ба мавзӯъҳои хиёнат ба ватан, пешгирии ҷавонон аз гаравидан ба ҳизбу ҳаракатҳои тунгароӣ, пешгирӣ аз нашамандӣ ва дигар мавзӯъҳои муҳим мавриди назарашон баромад карда, изҳор доштанд, ки ҳар гуна амали нангину ноҷавонмардонае, ки муқобили давлат равона гардидааст, маҳкум менамоянд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хисор нақша дорад, ки дар якҷоягии намояндагони мақомоти ҳифзи ҳукук чунин силсила мулоқотҳоро дар ҷамоату деҳот низ баргузор намояд. гузориши Хуршед Ҳалимов Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Хисор барои барномаи иттилоотии навӣ.